آمد بهار خورم با رنگ و بوی تیب، با 100,000 نکهت و آرایش عجیب. شاید که مرد پیر بدین گشته و جوان، گیتی به دل یاب شباب از پی مشیب. السلام علیکم تماشابینان عزیز و ارجمند تلویزیون سیمای شهر پنجکند. اینک هیئت اجرایی تلویزیون سیمای شهر پنجکند در مرکز سلامتی شهر پنجکند امروز قرار دارد. جشن نوروز عالم افروز را کل کارمندان مرکز سلامتی شهر پنجکند با شکوه و شهامت خاصه تجلیل میکنند. یکی از آینه های جشن نوروزی ماندن دیگ سمنک است. اینک گزارش ادانه ما از جشن نوروزی کارمندان مرکز سلامتی شهر پنجکند منظور شما میگردد. نوروز بیا، هر نفست بوی بهار است. رخسار تو آینه گلروی بهار است. هر لحظه خمار تو گیرد جمله جهان را. آن قلب تو آشفته دلجوی بهار است. مرکز سلامتی شهر پنجکند طرح ادانه و زیبا داشت. کارمندان ساحه تندرستی جشن نوروز بین الملل را با آسایشتگی و نیکروزی قید نمودند. من طبیب بیماری‌های چشم در مرکز سلامتی شهر پنجکند عیسی فضلی نمی‌شوم. ما کارمندان مرکز سلامتی شهر پنجکند امروز جشن نوروز را جشن گرفت دادیم، چنانکه که با تشبث پیشوای ملت محترم امام علی رحمان جشن نوروزی جهانی شد. به همتان پردباری‌ها و سلامتی خواهانم. خیلی که شاعر گفته است پریشان خاطرم جانا مگو که امروز نوروز است، به هر کی خاطری جمع است به او نوروز است. نوروزتان مبارک باشد. امروز در مرکز سلامتی شهری ما طبیبان جشن نوروزی داریم. با تشبث به واسطه پیشوای معظم ملت پرزیدنت کشورمان محترم جناب عالی امام علی رحمان نوروز جهانی شد. ما همچون طبیب به تمام شهروندان به کل مردم تاجیکستان پیش از همه صحت سلامتی
тани сиҳат хотири ҷамъ саодатмандӣ орзумандем. саломат бошед. ҳар рӯзатон наврӯз бод, наврӯзатон фирӯз бод. яке аз анъанаҳои қадима ва суннати деринии мардуми тоҷик ин мондани таоми алафӣ яъне суманак аст. муовини раиси шаҳри Панҷакен Парвина Нақибӣ дар тантанаҳои наврӯзии кормандони маркази саломатӣ иштирок намуд ва чунин гуфт: бигзор дар садсолаҳо бирасонад, ки дар гирди деги суманак ҳамаи мо соҳу саломат бошем ва бо ташаббуси пешвои муаззами миллат, ки ин ҷашни пуршукӯҳ на танҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон, балки берун аз он бо як тараннуми баланд ҷашн гирифта истодаанд. ман ба ҳамаи шумоён табрик мегӯям. ҳама вақт саломатӣ, бурдбориро таманно дорам. наврӯз муборак бошад. баромад боди субҳу бӯи наврӯз, ба коми дӯстону бахти пирӯз. муборак бодатад ин солу ҳама сол, ҳумоён бодатад ин рӯзу ҳама рӯз. садои наврӯз ҳар як соли навбатӣ баландтару фарогиртар шуда пайваста бо қалбу зиндагии ҷаҳониён ворид мегардад. баъди ба даст овардани истиқлолияти давлатии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба таъриху фарҳанг ва ҷашну маросимҳои мардумӣ диққати ҷиддӣ дода барои эҳёи арзишҳои миллӣ талош намуд. наврӯз шуду лолаи хушранг баромад, булбул ба тамошои дафу чанг баромад. мурғони ҳаво ҷумла бикардан парвоз, мурғи дили ман аз қафаси танг баромад. имрӯз дар шаҳри Панҷакен дар маркази саломатии шаҳрӣ ҷашни наврӯз бо тантана идома дорад ва ҷашн гирифта истодаем. маҳз бо ташаббуси бевоситаи ҷаноби олӣ якчанд бунгоҳҳои тиббӣ, беморхона ва марказҳои саломатӣ кушода шуд ва бо таҷҳизотҳои замонавӣ таъмин карда шуд. бар тамоми мардуми панҷакенти азиз имрӯз ҷашни наврӯзро аз самими қалб табрик мегӯям. бигзор ҳамеша солим бошанд. дар қатори ҷашнҳои миллию мардумӣ таҷлили ҷашни наврӯз миёни мардуми тоҷик ва тоҷикистониён мақоми хоса пайдо кард. наврӯз хусусиятҳои деринашро бо пазироии рӯҳии замони нав созгор карда имрӯз он мавриди эътирофи ҷаҳониён қарор гирифтааст. наврӯза ба навбаҳор кай мебинам, гулҳоро ба шаш қатор кай мебинам, гулҳоро ба шаш қатор дар фасли баҳор, дунёро ба як қарор кай мебинам. мо имрӯз кормандони маркази саломатии шаҳри Панҷакен бо ниятҳои нек деги суманак гузоштем, ки дар диёрамон сулҳу осоиштагӣ бошад. мо шукрона аз давлати соҳибистиқлоли худ мекунем. шукрона мекунем, ки чунин роҳбари оқил дорем, чунин роҳбаре, ки дар ҳама ҳолат кормандонро дастгирӣ мекунанд. шукргузорӣ аз пешвои муаззами миллат, аз президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, аз ҷаноби олӣ Имомалӣ Раҳмон мекунем, ки дар чунин давлати соҳибистиқлол зиндагӣ дорем ва хушбахтона кор ва фаъолият мекунем. мо кормандони маркази саломатӣ тамоми мардуми ҷумҳурии Тоҷикистонро бо наврӯзи аҷам табрику таҳният мегӯем. бигзор дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми дунё сулҳу амонӣ ҳукмфармо бошад. бигзор дар лабони кӯдакони мо ханда ҳувайдо бошад. наврӯзатон муборак, ҳамдиёрони азиз. наврӯзатон муборак, ҳамдиёрони азиз. маҳз бо дастгирии президенти мамлакатамон, пешвои миллатамон
ҷаҳонишавӣ Наврӯз на ин ки дар Тоҷикистон, балки дар тамоми гӯшаи канори дунё ҳозир ин ҷашни Наврӯзиро гузаронда истодаанд. Дар маркази саломатии шаҳрӣ мо низ бо дастгирии роҳбарияти кадсамо Аминов Бузургмеҳр ин ташкилӣ дар ин ҷо ҳам ин ҷашнвораро ташкил карданд. Мо бо як шодӣ хурсандӣ аҳли коллектив ҷамъ омадем. Мана худатон шоҳид шуда истодагитон ки ҳама хушу хурсандӣ дорад. Бигзор ин Наврӯзӣ ҳар сол қайд кунем. Дар ин ҷашни Наврӯзӣ ман мехоҳам ки ҳамчун табиб халқи азизамон ҳамвақт сиҳат саломат бошанд, сарбаланд бошанд, сарсабз бошанд, ҳеҷ гоҳ дардро набинанд. Бигзор дар ҳар як оила ҳамвақт хурсандӣ бошад, овози тифл барояд, овози хурсандӣ барояд, ҳамвақт хушу хурсанд бошад. Наврӯзатон фирӯз бод, ҳар рӯзатон Наврӯз бод. Сабзи на ранг омадай меҳмону ме ҷон ҷон, оташаке мезани бар ҷону ме ҷон ҷон, сар ба қадамҳои ту мемону ме ҷон ҷон, хоки раҳат сурма бар чашмону ме. Сабзи на ранг омадай меҳмону ме ҷон ҷон, оташаке мезани бар ҷону ме ҷон ҷон, сар ба қадамҳои ту мемону ме ҷон ҷон, хоки раҳат сурма бар чашмону ме. Духтарони тоҷик, рӯҳу равони тоҷик, дар хонадони тоҷик, ороми ҷони тоҷик. Духтарони тоҷик, рӯҳу равони тоҷик, дар хонадони тоҷик, ороми ҷони тоҷик. Наврӯза ба навбаҳор кай мебинам, гулҳоро ба шаш қатор кай мебинам, гулҳоро ба шаш қатор дар фасли баҳор, дунёро ба як қарор кай мебинам. Наврӯзатон муборак бошад, ҳамдиёрони азиз. Илоҳи нам ҳар рӯзатон Наврӯз бошад, Наврӯзатон фирӯз бошад. Наврӯз шуду лолаи хушранг баромад, булбул ба тамошои дафу чанг баромад, мурғони ҳаво ҷумла бикарданд парвоз, мурғи дили ман аз қафаси танг баромад. Ба ҳамаомон Наврӯз муборак бошаду илоҳо соли дигар аз ин ҳам зиёдтар шавему, меҳру вафо бисёр шаваду таномаи худованд саат кунаду худо ба шукри ҳантинҷию ободӣ шаваду Тоҷикистон ҳамавақт ба пеш бошад. Бо ташаббуси ҷаноби олӣ Наврӯз ҷаҳонӣ шуд. имрӯз мо кормандони соҳаи тиб Наврӯзро ҷашн гирифта истодаем, деги суманак монда истодаем. Шукри тинҷию амонии давлатамон мекунем, шукри ҷаноби олӣ мекунем ки ба ҳамин рӯзҳо расидем. Ҳамин тинҷию оромие ҳаст ки мо имрӯз хурсандӣ дорем. Наврӯзатон фирӯз бод, ҳар рӯзатон Наврӯз бод. Аз лола меояд ай лола, рӯи фала меояд ай лола, хонара ҷӯриб занед ай лола, меҳмони нам меояд ай лола, хонара ҷӯриб занед ай лола, меҳмони нам меояд ай лола, омад омад аз гардам ай лола, қаду қомат аз гардам ай лола, ту ёрам ки ман бошӣ ай лола, аз омадан оз гардам ай лола, ту ёрам ки ман бошӣ ай лола, аз омадан оз гардам ай лола, чашми сиёҳи зоғат ай лола, модар набинад оғат ай лола, модар бинад набинад ай лола, ошиқ набинад оғат ай лола, модар бинад набинад ай лола, ошиқ набинад оғат ай лола.
از بالا می آید ای لاله بوی فغان می آید ای لاله خانه را جرب زنید ای لاله مهمانینم می آید ای لاله خانه را جرب زنید ای لاله مهمانینم می آید ای لاله. همه شما ساکنان شهر و دهات پنجکن را با نوروز عالم‌افروز صمیمانه تبریک و مبارکباد نموده به هر یکی شما سلامتی، سربلندی و پیروزی و کامگاری ها خواهانیم. نوروز عالم‌افروز به یکایک شما هموطنان عزیز مبارک باشد. برنامه را به شما آماده و پیشکش نمودند مؤلف دلشاد حلیم و نواربردار و تنظیمگر خیام جرایف.